чӣ бигӯ. Бай бихун барои ман. Барои ту бай бигӯ. Эма тинобум кардӣ, дабарат хобум кардӣ, лингома навиза Искандариро гузоштӣ. Ягон чи дигар гуфтанӣ дорӣ ё хе? Гуфтан. Э бародаро, шумо мардак ба якмуш нестед. Ка ин видеоро мепартоя, айму хоҳаракат, айму апаҳакат, айму модаракат, айму фарзандакот фикр намекунӣ? Ассалому алайкум, мардуми тоҷик, бародаро, апа ухаро, иншааллоҳ ки ҳама каса хубе. Как всегда, ман на мулоима, на қорима, на домло. Медонам, фаҳмидам, дидам, ба ном мулош, ба ном қориш, ба ном одиш дунёро ҷазир кард барои нафси дунёиш. Лекин иншааллоҳ Аллоҳ худаш обрӯро метиҳад, обрӯро мегирад. Ба ҳамон хотир ба ёш мо кор надорем. Ман ранги шумо як сиғираи кӯча, ина таксида таксида гаштем, ай пишти зиндагия ҷаравуҷур карда гаштем. Мехоҳам инами инсоное ки солиманд, одамои носолима камера мекунанд, мепартоянд барои подписчик. Як се сухан бугум. Канали Телеграм Тоҷ Такси поли ҳамин видеои апашка пафтагиам иқадар гапҳои пасти ҳаром мезанад, желанкатон боша, бирои тамошо кунед. Ва ман ҳамун инсоное ки камера мекунед, ҳаминро мепартоед дар шабакаҳои интернетӣ, гуфтанем ки э бародаро, шумо мардак ба якмуш нестед. Ба дуюмаш, мардакия дар банди изори шумо бандан ку, мардакия бари шумо ҳуй мехӯра меравад. Ба сеюмаш, вақте ки ҳамин видеоро мепартоя, айму хоҳаракат, айму апаҳакат, айму модаракат, айму фарзандакот фикр намекунӣ? Аллоҳи меҳрубон ҳамун инсоное ки одамои касалия, ин аббос ғармӣ, ин духтаракҳоро мегиранд, камера мекунанд, гапҳои бешармӣ нишон метиҳанд, мепартоянд. Аллоҳи меҳрубон шуморо аввал ҳидоят кунад. Лоиқи ҳидоят набоша, Аллоҳ хору ҷазиртон кунад. Аллоҳи меҳрубон ай ҳамун фарзандакое ки фарзанд меёве ку, кадомое ки ҳам касалиёро издиватса мекунед ку, Аллоҳи меҳрубон ай ҳамун фарзандакотон нишон битиҳад. Барои чӣ? Барое ки шумо одамои касалия медонед ки Аллоҳ ҳамина ақл кам додай, бо шумо издиватса мекунед, барои ду дона подписчик мепартоед. Аллоҳ шуморо анами хел, анами рӯза ба сартона биёрад. Канали Телеграми мо Тоҷ Такси, как всегда, дар хизматем. Иншаалло будроe. Дига гапи бисёр харабор меган, одам мефаҳмидагӣ мефаҳмад. Салому алайкум. Ҳама каса хуб аст, иншаалло. Ина бародари моро бибинед, дар фитобошка дам гирифтаста. Чӣ қадар фитобошка, бародар? Содохи бачаҳоёш чӣ гуфтани? Бачаҳоёш биён инҷа дам бигиранд, ака, бовар ка. Хай, биён, ба мебинанд, чӣ гап пайдо дорад. Хоб, бародари азиз, биёен, иншаалло. Ина дамо фитобочка ҳаста, баъди фитобочка се нам массажа, баъди массаж банка мезанем, хун мегирем. Ҳозир ду бародари дига хобанд, нишонтон метавам. Ина хебо кам кам рӯотонро қоқ мекунем, чойи гарм, чойи гарм неста, об метем. Ҳозир чой тамом шеге. Ба мисли ин бародаро се нам массажно мекунем, баъди массаж банка мезанем, хун мегирем. Мо дар метрои Тёплый Лисан қарор дорем, шаво ярмарка, чорум этажа. Бародар, чӣ хеле, чӣ хел сехта сози охи массаж пассаж чӣ хел гузашт? Ин бародар банкош задем, оз иҷомаш мекунем. Ин бародармон иҷомаш кардем, машаалло, беҳтарин хун мебароместа. Якум бора, якум бор дар хун мебароем. Марҳамат, ина номеро, адресо, метро Тёплый Лисан. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.